پاکستان سمندری محمدی وخوری نیمانی هایی وزنی به اضافه 86 کیلوگرم با یک تکی سفید نماینده جمهوری ازبکستان محسن حسامیدینov با یک تکی سبز نماینده جمهوری تاجیکستان شکر محمد میرمحمدov. خوب دوستانی عزیز، ادامه نیروسنجی را در پیشنهاد همکارم سالمان امان‌الله‌زاده بشنوید و توجه میکنیم به گلیمی که تنتنه‌ای بسیار با شکوه برپا می شود. тамошобинони гиромӣ идома медиҳем нерӯсанҷии марҳилаи ниманиҳои ро дар вазни ба изофаи 86 килограмм миёни муҳсин ҳисомиддинов варзишгари ӯзбекистон бо шакармаҳмад мирмаҳмадов паҳлавони шинохтаи тоҷик. инҷо муҳсин ҳисомиддинов бо либосҳои сафед ва шакармаҳмад мирмаҳмадов бо либосҳои сабз қувозмоиро оғоз намуданд. дақиқаи аввали қувозмоӣ ҳам пушти сар мешавад ва ҳарду ҳам баҳри ба даст овардани имтиёз кӯшиш карда истоданд. ҳарду ҳам хуб доштанд аз гиребони якдигар ва баҳри иҷрои усул инҷо имконият ҷуста истоданд. як дастфишурӣ аз ҷониби шакармаҳмад буд. инҷо як ҳаракат аз ҷониби муҳсин ҳисомиддинов ки афсӯс инҷо шакармаҳмад шикаст хӯрд ва интизор ҳам надоштем ки бо чунин шакл шикаст мехӯрад. шакармаҳмад мирмаҳмадов ва муҳсин ҳисомиддинов як ҳалуки берунаи бисёр зеборо дар ин ҷо истифода кард ки шакармаҳмадро ба душона замин овард ва ба марҳилаи ниҳоӣ роҳашро ҳамвор намуд. ва шакармаҳмад мирмаҳмадов мақоми сеюмро ишғол мекунад ва муҳсин дар финал бо ғолиби ҷуфти антон брачев ва бекмурод олтибоев овозмоӣ мекунад. инҷо таваҷҷӯҳ мекунем ки чигуна ин ҳаракатро муҳсин иҷро намуд ва шакармаҳмадро